Салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадем ба канали мо. Сиёвуш хобе барои ман пас гап задастам мегӯям. Имрӯз бинен чӣ хел берун ҳаво офтобаки хушрӯ, ҳаво пурра гӯям осмон кушодагӣ. Ҳамин дарахтона ман ҳавасам мерад чӣ хел гул кардагӣ, баҳор аҷоиб буд. Ман ин одеялчаҳоя ҳамаша якбор пласкать кардам, стиркада барои он ки саҳри хезам ки памперси Сиёвуш гузаронда ва ками гӯем тар шудиян. Барои ҳамин стиркада андохтам, пласкать кардам, тамом. Ҳама инои ман гӯем пеши детски гузарондан гӯем якбор вай карда будам, стирка карда будам шуна, полнистир шуда тоза карда будам шуна. Анам хел дӯстони гилемча инҷа мондам трезак шудагӣ то ки хушк шавад гуфта. Берун ҳаво аҷоиб буд. Сиёвуш вайда хобай диванча шудам ва Нилуфар садик рафтак саҳри меҳмонагусел кардем. Шиштам ҳама хел намаш чиш мегӯям вай кардистам, монтаж кардистам. Як видеои дига мондаги аст барои канали Арзанда ки то ки вай низ монтаж карда шавам. Манам хел дӯстони азизу гиромӣ, чӣ хӯрдестен шумо Сиёвуш? Себ хӯрдестен? Вай бамазза будае себ? Сиёвуш навай хобаш хеста? Дӯстони азизу гиромӣ, аллакай ин чизои мо хушк шудагист ки шунаqa ин тараф монам. Инашам вай ҷубур монда, касе об монда, ҳамсоя ҷубур об рафтаста дарахтода. Берунам хел шамол шуда ки ва рости гап имрӯз дароз ман умуман ягон кор накардам. Лекин ҳаво беҳад хушрӯ буду, не ки ман чӣ хеле ки гуфтам ҳеҷ кор накардам. Намедонам барои чӣ хел тамбалиам хел зер кардаги аҷом ҳатто хестан нахостам. Ва хела ман ҳамин интернетда гаштам, комментарияҳоя хондаму бо кор бор доштам интернетда гӯем. Ман тарҷуманам хеле кору кати машғул будам ва рости гап комментарияҳо хондам. Ҳайрон мешам як хел одамота ки ҳам хел гап мезанад, асобида ҳамин боду ҳаво гапзанӣ манда. Ҳамин ҳамақа одамо менависанд дар бораи ҳамин ки апай Нилуфар шумо фақат боду ҳаво гап мезанед. То ҳол бо ҳамин одамо фақат нависондагӣ, лекин бояд манам нависам. Гуфта менависанд ки апай Нилуфар бо хафа нашавену боду ҳаво бисёр гап мезанед, дар радио кор кунед шумо. Ҳама хел умуман гӯем гап комментарияда, комментария беҳад ҳамин бисёр ҳамин ман як рӯз ман вайрӯз кӯчада будем, мана як рӯз ман ҳамин хона даштам, тамом сразу менависанд ки апай Нилуфар влоготон ҳамаш якхела шудагӣ, фақат даҳани трезая нишон метиҳед, фақат ҳавоя нишон метиҳед. Хонада бошам ҳамин кӯча буромадам, ҳама хел кӯчае сёмка мекунам бисёртар. Ягон кору бор дошта бошам нишон метиҳам. Хайр рӯзое мешавад ки хел тамбалӣ мешинам хонада, ҳеҷ кор кардан намехоҳам. Барои ҳамин баъд фақат даҳани трезая сёмка мекунам. Бо як каси дигар рости гап нависта ки ва шумо тамоми ҳаётатона интернетда нишон медиҳед. Тамоми ҳаётама ман интернетда нишон медодем. Ман ҳамин як рӯзи дароза танҳо ҳамин 10 дақиқаша, ҳатто мешавад ки 8 дақиқаша нишон медиҳам, тамом. даже ақаллан 1 соаташа не, 10, 15 бисёр бисёраш 20 дақиқа агар ки кӯча буроем 20 дақиқаша сёмка мекунам гӯем, тамом. Ҳаминда шумо тамоми ҳаётатона интернетда нишон медиҳед ва шавҳаратон чӣ хел инсон ки шумоя ҷанг намекунанд. Анаме хел дӯстони азиз, ҳами хел хай якум одамое ки
намефаҳманд, ҳамхел гуфтан мегиранд, гаппошонаю хай ман аллакай одат кардагӣ ҳастам, гузашта рафтан мегиранд, хеле комментарияҳо бо чӣ қайд мехоҳанд навистан гиранд, мехонам ман ҳамаша. намехел дӯстони азиз, ҳозир рафта беҳад берун шамо адёлчоя гираму хона дурорам либосо то ҳол ҳаво беҳад салқин буда, хушк шудагӣ набуданд. имрӯз ба ҳазор хушк шуда ҳамаша гирифта барум хонада ҷо ба ҷо кунум. рости гап даже ужин тайёр накардам. мана ино бинен рафта инода сиёвуш бинен куҷо меброи сиёвуш рафта каме картошка жарид кунем шона ба пага абети ягон хӯроки суёқ тайёр кунем. бегоҳи рӯза хай барвақтара картошка сирх кунем, барои ки хай картошка сахтай, барои ҳамин тез хӯрану бо камтари соси медаванд бозӣ мекунанд, ҳал мешад гӯем. дӯстони азиз, бинед бо ма гречка тайёр кардестам. нилуфар картошка намехоҳам муфта, гречка мехоҳам муфта, барои ҳамин аз нилуфарда гречка ҷӯшондам. ҳама хел обда медӯшонам, мехӯрад беҳад нағз мемедад нилуфар. ҳозир камтар сливочный масло меандозам ва мечам шуд. плитада аҳамият надиҳед, хай чанд рӯз шуд гӯем тоза накардам. дӯстони азизу гиромӣ, биёед акнун ҳамин қисми влогро ба охир расонем ва охири влогда мехоҳам аз шумо пурсидан ва шумода нишон додан ки ман чӣ дору мехӯрам. умуман гӯем хай мешавад рӯзҳое ки беҳад асабонӣ ва ман рости гап хеле шуд мегӯм ки ман беҳад ҳамхел асабонӣ ҳастам, ҳамхел раздражёнӣ мегӯн бо рӯси кати ва ман расида низ магни мехӯрдам хела вақт ва бо як пачкаи дига магни гирифтам. 20 сомонай дар Тоҷикистон намхелича гӯем гирифтам. як моҳ шуд ки хӯрдестам ва ман ин глитсин овардам, лекин ман ин глитсин намехӯраму балки валерьянка мехӯрам. валерьянка ҳар рӯз нехӯрам, танҳо ягон вақт агар ки беҳад асабонӣ шавам, бисёртар ай ҳаво ҳамхел асабонӣ мешавам. умуман гӯем бо комментарияҳоя мехоҳам асабонӣ шавам, агар ба ягон вақт валерьянка мехӯрам ва ҳатто кӯдакода низ метиҳам. ягон вақте ки мешавад сиёвуш беҳад инҷиқӣ мекунад ва як дона метиҳам шуд тамом нағз мешавад. рости гап ман глитсина рости гап ман нафаҳмидам ва аҳамиятам надодам ки баъди хӯрдани глитсин одам успокоит мешавад ё ки не. ба фикри ман валерьянка нағзтар аст, хубтар аст, яъне зарарнок уқа нестай гӯем. ва магни бешаш низ беҳад барои одам, барои ҳамин асаб беҳад нағз аст. барои ҳамин ман магни бешашу ва имрӯз якта валерьянка мехӯрам. магни бешаш саҳар, абед, шаб дар муддати як моҳ мехӯрам. тамом. низ пеш вақт намехӯрдам ва танҳо ҳамин сол гӯем ҳамин зимистон сар кардам хӯрдана тамом. пеш вақт умуман қариб 2 сол 3 сол буд ки намехӯрдам. вақте ки россияда будам мехӯрдам, комплевит мехӯрдам тамом. намехел дӯстони азиз, хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед. ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. хайр.